Салом дӯстон, дар ин видео бо бозии биткоин хит пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Вайна дар баланси $301 танга ҳастай ва минималкаш боша 20,000 тангае. Ва барои бозӣ сар шидан плея зер мекунем ва неми корча мебуроя ҳамхе бозӣ мекунем ва вақте ки мо бой додем реклама мешавад. Инҷа continue амира зер мекунем ва реклама пайдо мешавад. Мо дар реклама асон барои реклама тамошо карданмон пул кор мекунем, на ин ки барои бозӣ. ва реклама ҳамин 20 сония ё 30 сония меравад. Рекламаро ки пропускат кардем ва дар ҳамон шоти мо пул ба таври автоматӣ ҳар хел мисол 20, 30, 40, 50 ҳар хел танга мегузарад. ва ина дар инҷа нишон мешавад ки 4, 5, 3 сонияи дига мондагиае ва дар инҷа пропускат рекламаро мебурояд зер мекунем ва ина крести гозӣ мебурояд крестика маҳкам мекунем ва гозӣ дар шоти мо нишон медиҳад ки мо чанд қадар танга кор мекунем. ва ина ман 28 танга кор кардам ва далши бо ҳамин хел бозӣ мекунем, рекламаҳоро тамошо мекунем, мо метавонем ҳамин хел пул кор кардан мегирем. ва дар ҳамин шотон ки 20,000 шид шумо метавонед пултона бигиред. ва дар инҷа нависагиае ки чӣ хел пул кор кардан даркорад ва ин invite DM-ш боша. Шумо дӯстотон дар роҳӣ мекунед силкаи ҳамин бозира ва вақте ки дӯстотон регистратсия кардан, бозӣ кардан, шумо 5% аз пули коркардагӣ ва ё бо шумо дам ҳамин бозӣ пул медиҳад. ва барое ки пулои шумо гум нашавад, шумо бояд регистратсия кунед. Регистратсия бо воситаи Google аккаунтае ва барое ки силкаи бозиро дар дӯстотон роҳӣ кунед ва ҳам ва ё пул кор кунанд, ҳам шумо бояд шумо юзернейм яъне номи худтона дар ҳамин бозӣ бинависед. Агар не наметавонед мақсад силка роҳӣ карда. ва ин шерита зер мекунед, силка пайдо мешавад, копировать мекунед, дӯстотонро роҳӣ мекунед. ва инҷа дигар бозиҳо ҳастанд, шумо метавонед дигар бозиҳоро мисоли бозии дилтон нагирифт, дигар бозиҳоро установка мекунед ва дар ӯ бозиҳоро бозӣ ки кардед, ҳамин шоти шумо дар инҷа пур шидан мегирад. Дар унҷарам баланстона нишон медиҳад ва дар инҷа энергия ҳаста, энергия ки буд шид, ҳози 13 мондагие буд шид, шумо дига бозӣ карда наметавонед. ва бозиҳоро ки установка кардед, мисол бозиро ки дар ҳаминҷа бозӣ мекунед ва шумо метавонед бо пул зиёдтар кор кунед. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.